Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей. Видеои нав, як барномаи нав пешкаши шумо мекунем. Рости гап бародаро, ахирон видеое ки пешкаши шумо кардаги будем, қариб ки 98% саволо боз дар бораи хизмат омадагӣ. Мутаассифона узри зиёд бародарое ки ҳамун саволоро пешкаш кардаги будем, ба ҳамаи ҳамун саволо ҷавоб намегардонем. хоҳиш мекунем ки дар инстаграм ё ки дар рақамҳои вайбер равон кунем, дар уҷа вақт ҷудо мекунем, бо суҳбат мегузаронем, аз саволотон ҷавоб медиҳем. Чунки агар ҳамихе ҳар рӯз мо видео дар бораи аблава пешкаш кардан гирем, аллакай хуб намешава ирон. ба ҳамин хотир якчанд савола аз байни ҳамаи ҳамун саволо ҷудо кардем, ба ҳамин саволо ҳозир ҷавоб медиҳем. Меҳриддин навистай: салом алайкум бародар Сорбон, ба ман як чираку бугу, агар бидонӣ Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон чанд боб ва чанд модда дорад? Ҳамира бугу, ман интизорум дар видео. Ва алайкум салом. Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон иборат аст аз 10 модда ва 100 боб. Заҳматшоҳ Шарипов навистай: салом алайкум ака, мо як подписчики худат, ҳамамон хизмат гирехтагием. Дон навистай: ҳамин хизмат гуфта безор нашиден, бихезен як масъалаи светоро бинен, ҳар рӯз шав мекушанд, яхе одамо кӯдакои майда доранд, налогора хезондагианд, дар раҳи рост истодагӣ мерай гаӣ, дар ҷони имон яхе бачаҳо задагӣ, хона дад домашний бизнес мекунӣ, пажарка, патент, горсвет, свети 76 дирама, масъалаҳоро бинен. Ягон мақомотҳои давлат телефонашонро намегиранд, ягон зотуш намедонам кида муроҷиат кунем. Ай ҳамин қағамтӣ, ҳама тоҷикистониҳо кӯчидан рафтанд Россия. Чем занг задан бародар, ба шумо совет метавонам ки ай зангзании шумо ягон фоида нест. Ай занг задана бирен ба ҳукумати ҳамун ноҳиятон. Мисол агар дар шаҳри Душанбе ки зиндагӣ кунӣ, ба ҳукумати шаҳри Душанбе, ва берун аз Душанбе бошӣ, ба ҳукумати ҳамун ноҳиятон бирен, ариза бинависен, пешкаш бикунен. Иншааллоҳ ки қабул мекунанд ва чора мебинанд. Бадриддин навистай: ассалому алайкум бародари азиз, дар бораи шаҳвонияти як духтара баланд кардан бо роҳи фиреб алоқаи ҷинсӣ кардан бо ӯ, яъне ки ягон намуд дору метиҳу шаҳваташ баланд мешавад, дар ҳамин бора агар духтар даъвот кунад, чӣ намуд ҷавобгарӣ дорад, ба мо мефаҳмондӣ? Мутобиқи Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи 140 омадагӣ маҷбур намудан ба ҳаракати дорои хусусиятҳои шаҳвонӣ, яъне ки дар моддаи 140 Кодекси ҷиноятӣ ҳамин чиза қайд кардагиянд. ҳозир чизеро ки худат қайд кардӣ дар ҳамин саволот, ки мисол бо роҳи фиреб шаҳвати ҳамун духтара ту баланд мекунӣ, ба ҳамин восита бо ӯ алоқаи ҷинсӣ мекунӣ, дар ҳамин модда таъин кардагиянд ба маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати 2 сол, яъне ки шахсое ки ҳамин кирдора истифода мебаранд, ба муҳлати 2 сол аз озодӣ маҳрум карда мешаванд ва як алай дигар гуноҳ дар номшон ҳастай. боз дар ҷа як чиз дигара қайд кардан мумкин аст оиди ҳамин саволи додагӣ, ки агар шахсиятеро, яъне духтареро шаҳватша баланд мекунад, ӯ ба балоғат расидагӣ набошад, то есть ки синни солаш ба 18 расидагӣ набошад. Мутобиқи ҳамин Кодекси ҷиноятӣ моддаи 141 омадагӣ, шахсое ки бо ноболиғон ҳамин кирдора ба анҷом мерасонанд, ба муҳлати 5 сол аз озодӣ маҳрум карда мешаванд. Яъне ки дар моддаи 140 омадагӣ дар бораи ҷалб намудан ба шаҳват мақсад ноболиғ набошад, агар 2 сол аз озодӣ маҳрум мекунанд, ва дар моддаи 141 омадагӣ дар борае ки истифода мекунанд ба ҳамин восита ноболиғоро ба муҳлати 5 сол аз озодӣ маҳрум карда мешаванд. Шоҳрух Тиҷей навистай: мардум ин қадар давлату миллати худро пас назанед. Дар комментария ҳамон одамое ки шуморо дар ҳамин бемориҳо мебаранд, рафта аз болояшон шикоят кунед, чем дар комментария давлату миллати худро пас задана. ин комментарияҳои моро тамоми дунё мебинад, камтар фикр кунед чӣ кор кардесен. И бародармон ами суханша оиди барномаи гузаштаи мо қайд карда, яъне ки мо пеши ҳамин видео як барнома кардем. номи барнома ҳамин хел буд ки ана ҳамин бемориҳоро ба хизмати ҳарбӣ намебаранд, яъне ки дар ӯ видео ма ҳамаи бемориҳоро номбар кардагиам, қариб ки ана ҳамун бемориҳоро
ба хизмат намебаранд ва дар онҷа ҳар кас фикри хиша баён кардагия. баъзан нафарон нависагиянд ки мисол дар ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ намуд бемории набошӣ тра ба хизмат мебаранд, ё ки мисол як хелиш нависагия ки агар ними баданат набошад тра ба хизмат мебаранд. бародарои азиз, анами Шоҳрух дуруст қайд карда, лозим нест дар комментария миллати давлати хита пас задан. ма ба ҳамин фикри шумо зидам. яъне ки шумо мегӯед ки дар Тоҷикистон кур бошӣ ба хизматат мебаранд, кар бошӣ ба хизматат мебаранд. агар як бор логично ҳамин чиза фикр кун, пеша ҳамин комментарияро нависанд ки ту нависаистай кар бошӣ хизматат мебаранд. ҳамин чиза логично фикр ки дар ягон ҷо то'г'рӣ намегирад ки одами кара хизмат баранд ё ки одами кура хизмат бибаранд. барои ҳамин ҳар як фикри пешаи фикри хитона баён кардан, ҳамун фикртона андеша кунед бо хубтара. Ҳасан Сафаров нависае ки салом алайкум акай Сорбон Сафаров, ответ надоди ку дар саволи мо. Савол та як бор дига бинавис бародар. Шаха нависае салом алайкум акай Сорбон. Аз соли 2010 ин ҷониб рафиқи наздикам дар зиндон аст. 17 солу 6 моҳ сурок додагиянаш. 2 солша дар амнистия кам кардан, чанд соли дигаш мешишта боша. ҳоло он ки меган аз 3 қисм 2 қисмашро мешини дар турмаи кирпични. ҳамира мегуфтен ака пешакӣ раҳмати калон. агар аз соли 2010 шиштагӣ боша ва 17 солу 6 моҳ сурок гирифтагӣ боша ва 2 солша кам кардагӣ бошанд, 5 солу 6 моҳи дига мешава. Ба ҳисоби ҳамин гуфтагии ту 5 солу 6 моҳи дига мақсад ки дар зиндонӣ мемонад. Ольга нависае дурӯғ меган мегафон интернети 45 сомонаша қимат кардагия. охир мо дар уҷа қайд накардем ки интернет қимат нашидай. баръакс мо дар видеомон қайд кардем ки интернет аз тарафи компанияҳои яъни ширкатҳои мобилӣ қимат карда шуд. яъне ки мо ба хотири чӣ видео кардем? Ба хотире ки баъзан нафаро розӣ набуданд ай қиматшавии ҳамин нархҳо, гуфтанд видео кун, мисол гуфта намешава ягон ҳамун коркуни компанияҳо ягонташ мебинанд норозигии халқа бо арзон мекунанд. мо дар видео гуфтагием ки ширкатҳо тарифи нав бировардагияну нархша қимат кардагиянд. мо дар видео гуфтагӣ нестем ки мақсад интернет қимат шидагӣ неста ё ки арзонай. дар ҳақиқат интернет қимат шидагия. Наимҷон Очилдиев нависае салом алайкум акай Сорбон. ма ҳозир айни вақт шаҳри Москвада. мо чӣ хел Тоҷикистон рафта метонем? ҳозир фақат дар бораи хизмат гап мезанӣ. безор шудем 2 сол хизмат. ҳозир ба ҳамаи мо шумо маълуме ки ҳамаи сарҳадҳо баста шудагиянд ва ба воситаи ҳавопаймо низ дар аэропортҳо самолёт фуруд омада наметавонад қатъ кардагиянд бо сабаби беморӣ. ба ҳамин хотир ба ягон роҳ бародари азиз айни ҳол ба Тоҷикистон омада наметавонид, то ки иҷозат натиҳанд сарҳадҳо раҳоӣ накунанд ё ки аэропортҳо дар фаъолият надороянд. вип видео нависае салом алайкум ака. дар кадом ҳолат мо худмона сардори оила гузаронда метавонем? сардори оила дар ҳолате гузаронда метавонем шумо ки мақсад дар оила як писарен ва боз дар ҳолате гузаронда метавонем ки падар вафот кардагию дар хона мисол шумо 2 писар қарор дорен ва модаратон дар ягон ҷо кору фаъолият намекунад. дар ҳамин ҳолат фарзанди калонӣ метавонад хича сардори оила бигузаронад. ва боз чандин нафаро дар ҳамин бора савол метиҳанд ки мақсад мо дар оила 2 писарем ё ки 3 писарем, падармон вафот кардагия, мо метавонем ки худмона сардори оила бигузаронем ё ки не? ҷавоб ба ҳамун савол, дар ҳамин ҳолат агар модари шумо дар ягон ҷо кору фаъолият бикунад, яъне ки даромад дошта бошад, сардори оила мутаассифона гузаронда наметавонед. дар ҳолате ки модаратонам хонашин боша, яъне ки дастнигар боша, дар ҳамин ҳолат метавонед фарзанди калонӣ хича сардори оила бигузаронад. инак Ҷамолиддин нависае салом алайкум бародар. оиди пранкеро чӣ гуфтани мутобиқи қонун ягон намуд ҷавобгарӣ дорад? ҳоло он ки дар роҳу рӯ имрӯзҳо ба чашми мо шумо мераса, мебинӣ бисёр пранкерҳо шаҳрвандоро метарсонанд ва аз ростӣ ягонташ агар ба беморӣ гирифтор бошад, ягон ҳолат шиданаш мумкин аст. дар ҳамин ҷа кӣ ҷавоб метаҳад? ҷавоби инамира мода бифаҳмон. чӣ хеле бародар. дар бораи пранкеро, яъне ки аз назари қонун агар бигирем,
албатта ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд бо моддаи 237 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон. Моддаи 237 кодекси ҷиноятӣ се қисм дорад. Дар як модда се ҳолата ба ҷавобгарӣ кашида метавонанд. Яъне ки якум қисмаш ба ҷавобгарӣ кашида мешавад шахсоне ки дағалона тартиботи ҷамъиятиро вайрон мекунанд. Яъне ки тартиботи ҷамъиятиро вайрон кардан ана ҳамин саволи додагии худтай. Мисол пранкер ҳеҷ вақт оромона намеояд, қатъи ягон хел рафтор намекунад, ё ки меояд ба синитра зурӣ мекунад, ё ки ягон дағалона рафтор мекунад. Ана ҳамин дар моддаи 237 кодекси ҷиноятӣ қисми якум дохил мешавад. Яъне чӣ намуд ҷавобгарӣ дорад? Аввалан ҷарима дорад. яъне ки ҷаримааш аз 500 нишондиҳанда то 1000 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ҷарима таъин карда мешавад. ҳоло он ки як нишондиҳанда баробар ба 58 сомонӣ, яъне ки 1000 нишондиҳандааш ба фикрам 58 000 сомон мешавад. 58 000 сомон ҷарима таъин карда мешавад. Ва дар ҳолати напардохтани ҷарима шахсоне ки мисол зурш ба фикрам ки 99% одамо зуршон намераса о қадар ҷаримаро пардохт бикунанд. Дар ҳолати пардохт накардани ҷарима аз озодӣ маҳрум карда мешаванд ба муҳлати 2 сол. Ва ҳамин модда боз омадагии қисми дуюмашда дар бораи мақсад авбошие ки бо истифодаи силоҳ ё ягон предмете ки ба монанди силоҳ истифода мешавад. Мисол аму пранкер дар вақти рафти сёмкаи пранкаш ягон аму предмете дар дасташ дорад ки ба монанди силоҳа ё ки корча ё ки ягон дигар чизҳо. анаи қисми дуюмашда дохил мешавад ва ҷавобгариш дигаре бо, яъне ки ҷарима надорад ва аз озодӣ маҳрум карда мешаванд ба муҳлати 5 сол то 8 сол. Ва қисми сеюмаш низ ба монанди ҳамин дуюмаш истифода бурдани предметҳои ба монанди силоҳ, яъне ки дар ҳолате ки истифода мебаранд ҳамин предмета яке аму шахсият мефавта, яъне ки мемра дар аму ҳолат бо дар қисми сеюмаш ҷавобгариш вазнинтара, яъне ки 8 сол боло аз озодӣ маҳрум карда мешавад. Ва инак бародарои азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Ягон саволи дига боша саволтона метавонед дар Instagram ё ки комментария ба мо пешкаш бикунед. Дар канали ма юристиҷаи подписатсия кунед. Дар паноҳи Аллоҳ бошед намакаса.